бар шумо дӯстон бародарони азиз, имрӯз 1 июл фаромӯш накунед, аз рӯзи 1 июл сар карда то рӯзи 7 июла аксияи казанкабоб дар корхонаи Исмоил Тоҷик, куртобхонаи Исмоил Тоҷикда як кулча кеш биё, як кулча, диден кулчара, як порс казанкабоб, як чойник чой, ҳамагӣ бо нархи 250 рубл. Як ҳафта аксияи мо давом мекунад. Бародарои азиз, нигоҳ кунед, казанкабоб нархи бе аксияш 400 рубл ай, як кулча нархи бе аксияш 30 рубл ай ва нархи чой боша бе аксия 30 рубл ай. Ҳамаи ҳамира мо ҷоя кардем, дар 250 рубл ҷо кардем. Марҳамат кунем, биёен як ҳафта мо шуморо интизорем. Ногуфта намунем бародарои азиз. Адреси мо Санкт-Петербург, метро Приморский, Железноводский 68. Я бор ҳамин ҷоро нишон диҳам, хел хамтаротон нигоҳ кунед ҷоро. Ҳама кӯпача, катои тоҷикӣ, кӯпачаҳои тоҷикӣ мебиёй, болои кӯпачи тоҷикӣ дар ёнбош мекунӣ, ангоро тамошо мекунӣ, тамом. Хиёл мекунӣ ки дар Тоҷикистонем. Хе як лаҳза гуфти ҳамон гапҳои Наврӯз чашмота пӯш, хе чашмотона мепӯшед, хутона дар корхонаи мо ҳиҷомарам аст. Бари ҳамин куртобхона монда, як хонаша ҳиҷома кардагем. Ҳиҷомаи Исмоил Тоҷик, фитабочка, нигоҳ кунед, фитабочка, массаҷ, сенамуд, хунгирӣ, банкаи хунгирӣ, ҳамаш дар дуриш 2000 рубл ай бародаро. Баъд кадомоитон ки дар хонаотон мақсад документотон мушкилӣ дораву наметонен ҳиҷома омада, занг занен, мерем дар ҳамон хонаотон, як рӯзи муайянда мерем дар ҳамон хонаотон ҳиҷоматонро мегирем, мебиёем чанд нафаре боша, фақат пешакӣ мегӯем ки мо иними ка нафарем, барое ки айҷа банкҳоро я ленча дар бор кунем, пуштора кунем, гирем барем. Дар комментария мегӯем ки Исмоил Ришод кантовкаш соз, мӯи сарат соз, пас карагӣ бо трошидагира хеле сари калма ақорат кара, иними додара исру тайсқи, иними додара ай устои номер 1 бас мекуна иним хел. Нигоҳ кунед. Кадом нафарое ки мӯи сартона пас карданен, чотка, прическаҳои гизала, ришотона кантовка карданен, рӯтона мечинен, ранг мезанен, бо баъзеҳо чӣ мега ухадира? Шугария, пугария ухелӣ мекунен. Марҳамат, биёен иними ҷада, иними додар, хизмат дай, любой хел, любой время. То саатҳои 11-12 шавам кор мекунам. Аримахелчам мӯи сар паси часма? Скидка қати риш, мӯи сар 500 рубл. Ахидаш то қайхи обични прическа? Обични 450. гӯштои арзон, гӯшти бақача ва нархи арзон, лаҳми холӣ. Нигоҳ, марҳамат, кадоме да гӯшт дар кор боша, дастсабкарам дорам. Фақат агар килои бисёр гирена мисол ҳастам, бачаҳо баъзеш маърака дорам, мисол ягон маърака дорам, мегӯям ки ман да иними кило гӯшт дар корай, дастсабкарам дорам. Баъд аиҷа бародарои азиз ҳасибоай калбасои тоҷик, фирмаи Наврӯзу, иними фирмаҳои ҳалолу иними чизои тоҷикӣ ҳамаш сертификати ҳалол буданашонам ҳаст. Инҷада мурғои дасткаши маразилкада мондаган мурғои инҷада доруворӣ, нигоҳ кунед, дорувориёро диден, чӣ доруи табобатие ки лозима интон ҳойгӯед, тоқи, ҷойнамоз, тасбиҳ, Қуръон, тасбиҳои электрони доруҳои табобатӣ, ина қоидаи бағдодӣ ай дар инҷа китоби хуб, қоидаи бағдодӣ, фарси айни тоҷикӣ, ина тасбиҳ ҳамаш ҳастак. Дар инҷа боша, нигоҳ кунед. Ҳама бринҷу чебурецу мебурецу ҳамаш ҳаст. Равғани зағери роҳат, кадоме дар равғани зағер лозим боша ҳойгӯ. Ҷои нағзи ҳамин корхона ҳаминҷа шавӣ мебиёӣ, як мунҷук писта. Яъне ман ҳар карате сёмка кунам, як мунҷук писта ҳаминҷа кам мешавад. Марҳамат кунем, биёем бародаро. Уна метро Приморскийра диден? Иними здани, иними здани шишагинаи он магазини либосое ки урӯз рекламаш кардам ку авая таи иними здани шишагӣ хатим хел рост мебиёен амихел. Ина Железноводский 68, уна куртобхонаи Исмоил, ина пловхаус. Нигоҳ кунед, аксия дар куртобхонаи Исмоил рафтестай. Куртобхонаи Исмоил дар аксияи казанкабоб. Инҷа ҳамаш тоҷикои худ монанд. Она уҷа шамай тоҷикои худ монанд, плов центр. Ҳама инҷа тоҷикои макони тоҷико. Железноводский 68. Я бор дига мегӯям, ҳамин дари метроам хе меброй. Иними здани баланда диди, иними здани баланда. Рост ами хе мебиёй. Ягон стовно мехе рост мебиёй ина. Диди?
نمیخوامدی نه قرطابخانه اسماعیلی نه نیجا پرنه میاسه پریگما خیر 24 ساعته کرگم خیر راست پایان میخوامین جای ما لگتیپ هجومه ما